дар намоиш ашёи таърихие ки бозгӯи ҳаёту фаъолияти пурсамари устод Муъмин Қаноат мебошад, ба маърази тамошо гузошта шуд. аз ҷумла осори санъати тасвирӣ, миз бо афзоликорӣ, аксҳои хотиравӣ аз давраҳои гуногуни ҳаёти шоир, ордену медалҳо, либосворӣ, зарфҳои ороишӣ, китобҳои дастнавис ва чопи сангӣ, осори шоир бо забонҳои русӣ, тоҷикӣ ва англисӣ, тӯҳфаҳои давлатӣ ва ғайра ба намоиш гузошта шуданд. ба иттилои масъулин, намунаи писандидаи осори Муъмин Қаноат дар чандин маҷмӯъаҳои дастаҷамии гуногун забон дар гулчини ашъори Шарора, Ситораҳои замин, Роҳҳо ва болҳо, Мавҷҳои Днепр, Достони оташ, Суруши Сталинград ва ғайра дастраси умум гардонида шудаанд. яке аз намоишҳои бисёрам пурмазмун ки дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ифтитоҳ гардид, таҳти унвони устод Муъмин Қаноат ситоишгари ниёгони бузург номгузорӣ шудааст. ҳадаф аз баргузории намоиши имрӯза ин пеш аз ҳама шинос намудани тамошобин бо рӯзгор, эҷодиёт ва мероси адабии устод Муъмин Қаноат аст. ва бояд гуфт ки дар намоиши имрӯзаи мо зиёда аз 200 осор ҷамъоварӣ, ҳифз ва муаррифӣ мегардад. дар маросими ифтитоҳии намоиш доираи васеи олимон, адибон, шогирдону мухлисон ҳамчунин пайвандонашон иштирок намуда, доир ба ҳаёту фаъолият, эҷодиёт ва саҳми боризи Муъмин Қаноат дар баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ ва ҳифзи арзишҳои давлатӣ ибрози андеша намуданд. зикр гардид ки маҳз бо шарофати адибони бедордилу мубориз раванди худогоҳии миллӣ эҳьё шуд ва забони тоҷикӣ мақоми давлатиро дарёфт кард, ки Муъмин Қаноат ва дигар адибони тоҷик дар саргаҳи ин ҷараён қарор доштанд. Муъмин Қаноат дар рушди адабиёти муосири тоҷик хидмати шоиста ба анҷом расонида, наслҳои гуногуни адибони тоҷик аз эҷодиёти ӯ ғизои маънавӣ гирифта ба камол расидаанд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ, Муъмин Қаноат бунёдгузори як роҳи нав дар адабиёти муосири тоҷик буд, ки ин роҳи навро мешавад мактаби миллат ном гузошт.